салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. шурӯъ мекунем аз як дастае ки имсол қуллаи лигаи якуми тоҷикистонро фатҳ карда натавонист ва бо ормонҳои зиёд дар ин лига боқӣ монд. гап сар ин аст ки парвози овозадор дар аввалин мавсими худ дар лигаи якум баъди чандин солҳо мехост ба лигаи олии кишвар роҳ ёбад, аммо дар ҷадвали чемпионат як су рӯбарӯи онҳо ҳулбуки восеъ қарор гирифт ва сӯи дигар нокомиҳои худи даста дар симои чанд мусовии охир. хулас билохира онҳо дар мавқеи дуюм мавсимро хотима доданд ки ҳамагӣ ду имтиёзи кам аз дастаи ҳулбук доштанд. аммо як шонси дигар барои дастаи мазкур буд ки бояд бо дастаи заифи лигаи олӣ бозии гузаришӣ анҷом медоданд. хулас кор ҳамин хел шуд ки дар бозии аввал онҳо муқобили Панҷшаҳри Ҷалолиддини Балхӣ бозиро дар майдони худ мусовӣ намуданд, аммо дар бозии ҷавобӣ ҳарчанд кӯшиши аз ҳад зиёд намуданду беҳтарин фурсатҳоро доштанд, вале ба бахташон туп дохили тури дарвоза намешуд. ҳамин тавр бозии ҷавобиро бо ҳисоби 2-0 бохтанд ва аз роҳхати лигаи олӣ дар ин мавсим бенасиб монданд. аммо инҷо боз як агари дигар ҳаст. агар лигаи футболи Тоҷикистон дар сурати анҷом додани аз литсензиягузаронии инфраструктури ин тим назар кунад, умедворам шартан ин даста аз ин озмоиш мегузарад. ин вобастагӣ дорад аз шароитҳои тими ҳулбук ва ҳамчунин интизор шудан дар кор ки дар лигаи олӣ оё ҳамаи дастаҳои мавсими гузашта боқӣ мемонанд ё не. хулас агар аз рӯи имтиёзҳо ин тим бенасиб аст, вале ташхисҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон ва лигаи футболи Тоҷикистон онҳоро умедвор карда метавонад. ба ҳар ҳол парвозро дар лигаи олӣ интизорем. барои пешгӯии дурусти бозиҳои футбол метавонед ба телеграм-канали закрепитшудаи дар зери видео дароед ва дар вақти регистратсия промокоди 1x Фирдавсро истифода баред. баъди истифода аз промокоди мо шумо имкон доред 8000 сомонӣ кор кунед. дигар дар дастаи Бавария ягон футболбоз бо рақами 5 баромад нахоҳад кард. Бавария ин рақамро дигар аз истифода баровард ва ин моли таърих мешавад. чаро бояд дар Бавария рақами 5 набошад? ин ба хотири рӯҳи яке аз ҳимоятгарони дастони бошгоҳи Бавария Франц Бекенбауер мебошад ки моҳи январи ҳамин сол аз олам даргузашт. Бекенбауер солҳои 70 маҳз таҳти рақами 5 ба майдон мебаромад ки ӯро на танҳо бузургтарин дифоъгари дастаи Бавария, балки яке аз барҷастатарин ҳимоятгарони асри 20 унвон доданд. рақами 5-ро аз пираҳанҳои Бавария ба хотири он гирифтанд ки насли оянда ҳамеша ба ёдоварӣ аз ин нобиғаи футбол донанд ки касе дигар баъди ӯ ба ин рақам арзанда нест. дар сомонаи расмии бошгоҳи Бавария дар ин бора чунин навиштаанд ки рақами 5 барои мероси беназир дар осорхонаи мо нигоҳ дошта мешавад, зеро бошгоҳи мо ва таърихи онро бидуни Франц Бекенбауер тасаввур кардан номумкин аст. хулас ҳамин хел дигар дар пираҳанҳои бозингарони Бавария рақами 5 нест. охирин нафаре ки таҳти ин рақам дар Бавария бозӣ мекард Бенҷамин Павар буд. дар Мюнхен дигар ҳисоб баъди 1, 2, 3, 4 дарҳол 6 мешавад. барои дӯстдорони варзиши Формула 1 ин нави варзишро дар миёни мухлисон ба истилоҳи варзиши боиҳо мегӯянд. дар ҳамин варзиши боӣ яке аз ситораҳои дурахшон ин Луис Хэмилтон аст ки таи 10 соли охир дар баландтарин қуллаи фаъолият қарор дорад ва яке аз номдортарин сарнишинон дар ширкати Мерседес аст. акнун ин сарнишини машҳур мошини Мерседесро бо Феррари иваз мекунад. феълан ӯ охирин рақобатҳои худро бо ширкати Мерседес паси сар мекунад. ӯ бо ин ширкат 6 карат унвони чемпионии ҷаҳонро ба даст овардааст ва аз рӯи шумораи ҷоизаҳо рекорди Михаэл Шумахери дастонро такрор кардааст ки Шумахер 7 ҷоизаи чемпионӣ дорад. ҳамин тавр вақт ин сарнишини саршиносро аз ширкати дӯстдоштании ҷаҳониён Мерседес бартараф мекунад ва ӯ бо яке аз рақибони асосии Мерседес ширкати Феррари шартномаи ҳамкорӣ мебандад. феълан дар шабакаҳои иҷтимоӣ Хэмилтон аз ҷониби мухлисони Мерседес зери тозиёнаи танқид қарор гирифтааст. онҳо Хэмилтонро барои иваз кардани обурӯ бар ивази маблағи калон гунаҳгор медонанд ва ҷоизаҳои бешумори ӯро сарфи назар карданд. аз як ҷиҳат мухлисонро ҳам фаҳмидан мумкин аст, зеро аз Мерседес ба Феррари гузаштан ин дар футбол аз Реал ба Барселона гузаштан аст ки мухлисон онро намебахшанд. аҳволи яке аз бозингарони асосии дастаи Вест Хэм хеле бад аст.
рӯзи шанбе Майкл Антонио аз уҳдаи ҳаракати мошин дар роҳ набаромад ва ба садамаи даҳшатангез дучор гардид, ки ӯро дар ҳолати вазнин ба беморхона бурданд. баъдан муайян гашт, ки Антонио пойҳояш шикастаанд ва чанд зарбаи хурди дигар аз қисмати сар ва дастону дигар аъзои баданаш хӯрдааст. инро сараввал сомонаи расмии бошгоҳи англисӣ расонаӣ кард ва баъдан табибон изҳорот доданд, ки Антонио дар ҳолати муқаррарӣ қарор дорад, яъне хатари сахт зиндагии футболбозро таҳдид намекунад. дар ин баробар гуфта мешавад, ки вазъияти футболбоз таҳти назорати ҷиддӣ қарор дорад ва рӯзҳои наздик дар мавриди саломатӣ ва баргашти ӯ тафсилоти пурра нашр карда мешавад. дар аксҳое, ки аз рафти садамаи автомошинаи футболбоз дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд, гуфтан мумкин аст, ки ин садамаи хеле даҳшатнок буд. хулас ба Антонио ҳамин қадар гуфтанем, ки зудтар ба футбол баргардад. дар бозии дастаҳои Холштайн ва Лейпциг мухлисони дастаҳои олмонӣ овезаи калони акси Юрген Клопро намоиш доданд ва мутахассиси олмониро ба раҳбарияти дастаи Red Bull ишора карда навиштанд, ки қабрканҳои футболи олмонӣ қарор аст аз моҳи январ Юрген Клоп ба ҳайси раҳбари системаи раҳнамоии дастаҳои ширкати Red Bull ба кор дарояд. гап сар ин аст, ки дар Олмон сармоягузороне, ки дастаҳои тааллуқ ба як ширкатро дастгирӣ мекунанд, хеле бад мебинанд. дастаи RB Leipzig яке аз онҳост, ки акнун Клоп дар ҳайати раҳбарикунандаи ин тим ба кор медорад. ин тимро дар Олмон дастаи нафратовар ном мебаранд. ташкилотҳои мухлисон қатъиян зидди ворид шудани ҳама гуна сармоягузорони хусусӣ ба лига мебошанд. сабаби ин қоидаи 50 ҷамъи 1 аст, ки кайҳо боз дар футболи олмон реша гирифтааст. моҳияти он аз он иборат аст, ки дар шӯрои бошгоҳҳо зиёда аз нисфи намояндагони дорои ҳуқуқи овоздиҳӣ бояд аъзои иттиҳодияи мухлисон бошанд. қоида пеш аз ҳама ба сармоягузори хориҷӣ имкон намедиҳад, ки аксарияти овозҳоро дар бошгоҳ ба даст орад ва ба ҳама қарорҳои асосӣ таъсир расонад. гузашта аз ин бошгоҳҳо номҳои тиҷоратӣ дошта наметавонанд. аз инро акнун Клоп аз шахси дӯстдоштатарини мардум ба шахси нафратовартарин табдил меёбад. ана барои чӣ акси ӯро дар минбари майдон бароварданду барояш хат заданд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.